салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. хонаи фурӯшӣ ҳастем бародаро. де дар хона 4.5 сотиқ замин, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ҳама чӣ дора, об суви доимӣ бародаро. ҳоҷатош 100%, гирди хона маҳкам. хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шомансур. нақша бародаро 250 000 сомон мегӯяд. харидори ане боша бо камтар муомила дорад. хона бародаро пишти аэропорт ай. касоне ки харидор бошед, барои маълумоти паратара ба даст овардан рақамҳои рӯи экрана занг занед ва дастгирии моро фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. эълони навбатӣ мо бародаро Opel Vectra аст, ки бародаро комментарияда Vectra соли 95 пурсидагӣ буд. якта юфтагим ҳолати хуб шуда. соли 95 бародаро сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объём 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. мошин бензини холи бародаро, мотор, ходовой, коробкаш 100%, ягон камбудӣ надорад. то 4 январи 2025 бародаро ҳуҷҷат дорад. 4 та баланои нав дорад. краскашам тоза бародаро. қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нақша 27 000 сомон мегӯяд. харидори ане боша бо савдо мешавад бародаро. илтимос мегӯяд биҳеда занг назанед. савдо танҳо назди мошинда. касоне ки ани харидор ҳастед, марҳамат рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед. мошини дигари мо бародаро Mercedes ҳастай. солиш 95, сӯзишвориш дизел, кузов седан, объём 0, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. соҳиби мошин мегӯяд бародаро ки састаниш 100%, ягон камбудӣ надорад. мотораш ҳолати беҳтарин даҳад. масад дуд намекунад, мегӯяд масъала намехӯрад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 22 000 сомон мегӯяд. бо муомила дорад. касоне харидор ҳастед, метавонед ки рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. бародароне ки 2114 пурсидаги будем, марҳамат. соли 2007, сӯзишвориш бензин, кузов хетчбек, объём 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. соҳиби мошин мегӯяд бародаро ки мошин ягон камбудӣ надорад. срочно сум дар кора, мақсад ки сабаби фурӯхтанашам мебудай. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нақша 20 мегӯяд. харидори ане боша бо савдо мешавад. касоне харидор бошед, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан рақамҳои рӯи экрана занг занед ва бародари азиз ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. бародаро бисёртар мотоsikл мепурсиданд. якта юфтагим мотоsikл Desna бародаро 200 куба. соли 2015, сӯзишвориш бензин, мотораш бародаро 200 куба, состояниш хуб, ҳолати масад хубда қарор дорад. 100% кор мекунад, мегири ҳай мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи 5, нақша 9500 мегӯяд, бо камтар савдо дорад. касоне харидор бошед, метавонед ки рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед. маълумоти иловагиро аз соҳиби
мотоцикл дастрас кунӣ. мошини навбатии мо бародаро Opel Frontier аст ки як бародар дар комментаре пурсидагӣ буд. Солиш 97 аст, сӯзишвориш бензин, кузов внедорожный, объем ДВД, коробкаш механик, ҳолаташ миёна бародаро. Мошина нав мотор карагай, мотор коробкаш 100%, краскаш ҳолати миёнада қарор дорад, балонашам ҳолати миёна даҳанд. мошин қарор дорад бародар дар шаҳри Душанбе, нарша 23000 сомон гуфта истодай. мошинхари анӣ боша биё мегӯяй ай пешбина маъқул ша бо савдо мекунем. варианти алишашам буда бародаро ки ягон кас мегӯяд мошини алишӣ дошта боша, мақсад вариантҳоро пешниҳод кунад, вариантҳоро мебинем, алиш мешавад. касоне ки мошинхар ҳастед ё ки мошини алишӣ дошта бошед, рақамҳои рӯи экранда занг занед. ин буд якчанд та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихи мошин, хона, замин, квартира чизе бораи фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наврҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешраи мо ҳастед. хайр то наврҳои оянда.